салом тамошобинони азиз, ин барномаи Ширинакас ва ман аст. бо ҳамроҳи апаи Нилуфар бо ҳамроҳи апаи Фараҳноз ва шумо пухтани шиноҳоро ёд медиҳем. Шумо ҳайрон нашавед, апаи Нилуфар бо баъзе сабабҳо наметавонад ба барнома биёянд ва мо барои шумо як барномаи махсус тайёр кардем. Ҳаминтар не? Бале, салом тамошобинони азиз, ин барномаи Ширинак аст ва бояд гуфт ки ин барои асал як имтиҳон ҳам хоҳад буд. Аниқтараш тӯли як сол аст ки асал бо ҳамроҳи апаи Нилуфар ба пухтани шириниҳо ва омода кардани ҳар гуна ороишотҳо машғул ҳастанд. Вале асал бошад, бе апаи Нилуфар ягон маротиба барнома омода накарданд. Аз ин рӯ мо мехоҳем то ҳам ба шумо омода кардани як нав шириниро ёд диҳем ва ҳам худамон низ бо ҳамроҳи асал ёд гирем. Ҳамин хел не? Бале. хуб, бинандагони гиромӣ, бо мо буданро фаромӯш насозед ва имрӯз мо яке аз болаззаттарин, маъмултарин ва оддитарин шириниҳоро омода хоҳем кард. Шурӯъ мекунем. шириние ки мо имрӯз омода мекунем аз ҳама дӯстдоштаи ширинии ман аст. Ҳаминтар не? Бале, ин ҳам бошад, чӣ тавре ки мегӯянд клубника в шоколаде, аниқтараш хулфинай дар шоколад мебошад ва барои омода кардани он ба мо ҳеҷ гуна вақти зиёдатӣ ва маҳсулотҳои маъмул лозим намешаванд. Аниқтараш мо танҳо аз қулфинае ки дар кишвари мо мерӯяд, яъне қулфинаи андозааш начандон калон истифода мебарем, зеро ҳар он чизеро ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон парвариш мекунанд хеле фоидаовар ва табиӣ мебошад ва мо тасмим гирифтем аз ҳамин гуна қулфинаҳои маҳаллӣ истифода намоем ва инчунин ба мо шоколад, яъне шоколади ҳам сиёҳ ва ҳам шоколади ширӣ, не, сафед не, ин шоколади ширӣ мебошад, лозим мешавад ва барои ороиш бошад, худатон мебинед ки ба мо чӣ лозим мешавад. Асал шурӯъ мекунем? Бале. хуб, мо сараввал шоколадҳоро ба як тараф мегузорем. ба мо ан ҳамин гуна зарфи махсус лозим мешавад, тамошобинони азиз, ва мо болои онро бояд бо коғази махсус ки чӣ ном дорад асал? Пергамент. Пергамент ном дорад, бо он мепӯшонем ва дар давоми барнома мо ба шумо мегӯем ки ин барои чӣ аст. асал ба ту мумкин нест, медонӣ. мо инро ба як тараф мегузорем, зеро дар давоми барнома боз ба мо шояд лозим шавад ва акнун шурӯъ мекунем. мо бошем аз дастпӯшакҳо истифода мебарем. бале, чун ҳар вақта мо бояд дар ошхона дар вақти омода кардани шириниҳо аз дастпӯшакҳо истифода барем ва чун кор бо шоколад умуман бо дастпӯш хеле душвор аст, мо намехоҳем то бо танҳо даст бо дастҳои холӣ ин корро иҷро кунем. барои ҳамин мо анамин гуна дастпӯшакҳои махсусро дастрас намудем, вале шумо дар шароити хона метавонед бе дастпӯшакҳо шириниятонро омода кунед. хуб, дастпӯшакҳоро мепӯшем. ана ҳамин хел. ман якум шудам. бале, офарин. ва бинандагони гиромӣ, омода бошед ва агар дар яхдони шумо ана ҳамин гуна меваҳои тару тоза, хоҳ себ ё ин ки банан ҳам бошад, метавонед онро гирифта бо ҳамроҳи шоколад омода шавед, зеро пас аз 1 дақиқа мо оғоз мекунем. бо мо буданро фаромӯш насозед. маводҳои ороиширо ба як тараф мегузорем ва ба мо шоколадҳо лозим мешаванд. ва чӣ тавре ки гуфтам, тарзи омода кардани ин хеле осон аст. мо шоколадро дар дохили яъне тафдони микромавҷдор гарм мекунем. чӣ хеле агар ин гуна тафдор надошта бошанд чӣ кор кунад? масалан, ман дидам шоколадро дар рӯи оташ гарм мекунанд. бале, ту дуруст мегӯӣ, шоколадро дар рӯи оташ ҳам гарм мекунанд ва онро ба болои шириниҳо мерезанд. вале агар мо ин шоколадҳоро дар болои оташ гарм кунем, пас
яъне вақте ки мо аз қулфинай истифода мебарем, он дар тани қулфинай сахт намешавад, яъне шоколад дигар хунук намешавад, ҳамин хел об шуда меистад. Аз ин рӯ бинандагони гиромӣ, агар шумо тафдони микромавҷдор надошта бошед, пас метавонед дар анамин гуна зарфҳо шоколади худро гиред ва онро дар як зарфи дигар ки оби гарм дорад гузоред. Ҳамин тавр шоколади шумо хеле хуб об мешавад ва бояд гуфт ки ҳарорати шоколад бояд тақрибан 32-36 дараҷа гарм бошад. оғоз мекунем. бале, оғоз мекунем. Анамин хел қулфинайро мегирему, анамин хел медорем асал ва ба дохили шоколад равон мекунем. ана ҳамин тавр як маротибаи дигар. тамошобинони азиз, барои он ки қулфинай дар шоколад хунук шавад, мо онро ба дохили яхдон равон мекунем ва маҳз аз ин рӯ мо аз ин гуна коғаз истифода бурдем, то ин ки яъне шоколад ки хунук шуд ва дар тани зарф начаспад ва мо тавонем онро аз як зарф ба зарфи дигар гузаронем. фаҳмиди асал? бале. хуб, як то ба ман ҳам дед. ҳоло ист ана ҳамин хел чӣ тавре ки мебинед, тамошобинони азиз, кораш чандон душвор нест. хуб, асал ана ин ба ту дар шоколади рангаш ториктар тар кун. дастпӯшакҳо ба дасти ту каме калон ҳастанд. аз ин рӯ ту каме сабр кун. бинандагони азиз, ҳангоме ки мо қулфинайро ба дохили шоколад равон мекунем, кӯшиш кунед то қулфинай ба пуррагӣ тар нашавад ва ана ҳамон баргҳои сабзи он бе шоколад монанд. дар ин ҳолат хеле зебо ба назар мерасад. тамошобинони азиз, дар ин айём қулфинай дар хонадони ҳар яки мо ҳаст ва ҳамарӯза мо онро истеъмол мекунем ва маҳз аз ин рӯ мо хостем то ба шумо як тарзи дигар ва болаззаттару фоидаовартари қулфинайро нишон диҳем. бале. тамошобинони азиз, агар шумо хоҳед то шоколад ба дастатон начаспад, пас аз анамин гуна дастпӯшакҳои махсус истифода баред, зеро ҳангоме ки мо бо шоколад кор мекунем, шоколад метавонад дар дасти мо зуд об шавад. аз ин рӯ кӯшиш кунед ки зудтар бошед ва тезтар кор кунед. ҳамин хеле аста? бале. апай фармоз, агар ин қулфинайҳоро аз яхдон баровардан ҳамин хел мехӯрем? не, мо онҳоро сараввал ороиш медиҳем ва медонӣ боз як сири дигарро ман ба ту гӯям. қулфинай дар шоколадро
барои туҳфа низ омода мекунанд. Аниқтараш мо метавонем дар қутичаҳои махсус онҳоро гирем, ороиш диҳем ва ба ягон нафар туҳфа кунем. Оҳо, мумкин аст ман ба ягон нафар бурда туҳфа кунам? бале, ҳоло мо онҳоро омода мекунем ва ту метавонӣ бурда ба ягон нафар туҳфа кунӣ. ва бинандагони азиз, чӣ тавре ки гуфтем, ҳамзамон шумо метавонед аз себ ё ин ки банан низ истифода баред ва онҳо ҳам дар дохили шоколад хеле болаззат хоҳанд буд ва дар қатори он ки онҳо фоидаоваранд ва ба организми мо витаминҳои зиёдро ворид мекунанд, инчунин бомазза хоҳанд шуд. Ҳамхел не? Бале. Бомаззатар, ҳа? Бале. Ман бовар дорам ки хело ҳам бомазза мешавад. Бале, бомазза мешавад. ҳозир мо инҳоро ба тафдон мебарем? Не, ба тафдон не, ба яхдон мебарем, то ин ки шоколад дар дохилаш сард шавад. Ана дидӣ, асал ман ҳам аз удаи пухтупаз мебароям. апай Фараҳноз, ман дида будам ки қулфинаи дар дохили шоколад каме калон аст ва барои чӣ мо аз майдаҳакҳо истифода мебарем? Барои он ки қулфинаҳои калон, он қулфинаҳое ҳастанд ки аз дигар мамлакатҳо ба кишвари мо меоянд ва маззаи онҳо, чӣ тавре ки инҳо маззаи хуб доранд, онҳо ин гуна бомазза нестанд. аз ин рӯ ман хостам то аз анамин гуна қулфинаҳои хурдака ки хеле болаззат ва фоидаоваранд, аз анамин гунаҳо истифода барем. ва бояд гӯям ки он гуна қулфинаҳои калон дар қатори он ки он қадар маззаи хурд надоранд, онҳо хеле нархашон гарон аст ва на ҳама метавонанд дар шароити хона онҳоро дастрас кунанд. аз ин рӯ ман хостам то аз ҳар он чизе ки дар яхдони мо ҳаст аз он истифода барем. акнун фаҳмидӣ? Бале. то ин ки ҳама ба худ тавонанд анамин гуна қулфинаи дар дохили шоколадро омода кунанд. апай Фараҳноз, инҳо аллакай худашон сахт шуданд ку? бале, сахт шуданд, вале барои он ки хело ҳам сахттар шаванд ва ба дастони мо начаспанд, моро мебояд то онҳоро ба дохили яхдон равон кунем. тамошобинони азиз, бояд гӯем ки агар шумо шоколадро дар дохили тафдон ё ин ки дар рӯи оташ гарм кунед, пас шоколади шумо наметавонад анамин хел ба мисли шоколади мо зудакак об шавад. аз ин рӯ эҳтиёткор бошед ва чӣ тавре ки гуфтам, агар шумо тафдони микромавҷдор надошта бошед, пас дар як зарф оби хеле гармро гирифта дар зарфи дигар шоколадро гиред ва ба болои он гузоред. ҳамин тавр омода кардан мегиреду шоколадатон нағзакак об мешавад. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки мебинед, қулфинаҳои мо аллакай хунук шуданд ва шоколад низ сахт шуд ва мо онҳоро бо шоколадҳои рангаш дигар ороиш медиҳем. ҳа, асал? Бале. ва шумо метавонед бе ороиш низ онҳоро истеъмол намоед. ҳа, асал? Бале. вале бо ороиш фикр мекунам боз ҳам зеботар аст. апай Фараҳноз, бале, ва ман гумон дорам ки метавонам чӣ метавонӣ? ороиш. марҳамат, метавонӣ яке аз онҳоро ороиш диҳӣ. ман ин тарафашро кардан мегирам, ту бошӣ ин тарафашро. асал, ана ин вақте ки мо қапидаем, анамин тавр бурда овардан мегирем ва мешавад зебо. ана бин.
ана ҳамин тавр. бале, ана ҳамин хел. мебинӣ чӣ хел зебо шудам? من با رنگی سفید میکنم خیلی. ана ҳамин хел дида истодаи чӣ хел зебо шуда истодааст? بله. тамошобинони азиз, ороишаш бори дигар мегӯем ки аз худи шумо вобаста аст. масалан, мо инҷо аз ду навъи шоколад истифода бурдем. аз шоколади рангаш торик ва шоколаде ки дар таркибаш шир дорад ва ранги яке аз онҳо равшантар аст. масалан, дар қулфинайҳое ки дар шоколади ширдор яъне тар карда шудаанд, шумо метавонед дар болои он аз шоколади сиёҳ ана ҳамин гуна истифода баред, хеле зебо мешаванд. ва он қулфинайҳое ки дар дохили шоколадҳои рангашон сиёҳ тар карда шудаанд, шумо метавонед дар болои онҳо аз шоколади ширӣ истифода баред. ин тавр ҳам хеле зебо мешавад. асал? بله. вале бояд гӯем ки бе ороиш ҳам ин гуна ширинӣ яъне қулфинай хеле ҳам болаззат аст ва ҳам зебо аст. тамошобинони азиз, ана қулфинайҳои мо низ омода гаштанд ва чӣ тавре ки дидед, мо ҳамаи онҳоро ороиш додем. акнун чӣ тавре ки ман ба ту гуфтам асал, мо метавонем онро ҳам дар табақчаҳо гирем ва ҳам дар қутичаҳои махсус барои тӯҳфа кардан. بله. хуб, ман инҷо як қутича тайёр кардам ва биё якҷоя як тӯҳфа омода мекунем. мешавад? тамошобинони азиз, ана ҳамин хел қутичаҳоро мо истифода мебарем ва аз ана ин гуна коғазчаҳо ки барои пухтупаз пешбинӣ шудааст истифода мебарем. асал, ту онҳоро ҷудо карда ба ман медиҳӣ. қулфинайҳоро гирифта ба дохили ана ҳамин коғазчаҳо мегузорем ва пас он ба дохили қутӣ мемонем. دادم بینه тамошобинони азиз, шириниҳои мо омода шуданд. бале, бинандагони азиз, чӣ тавре ки худи шумо ҳам шоҳид гаштед, мо дар як муддати кӯтоҳ тавонистем ана ҳамин гуна ширинии болаззатро омода намоем. аниқтараш мо тавонистем то як меваи фоидаоварро инчунин болаззаттар ҳам гардонем. ва чӣ тавре ки мебинед, ин хеле зебо аст. шумо ҳам метавонед дар тақсимчаҳо онро гиред ва ҳам ба дӯстонатон ҳадя намоед. ва фикр мекунам ки ин беҳтарин ҳадя хоҳад буд. ҳамин хел не асал? بله. биё ан акнун мечашем. ҳа? میچشیم. болаззат. ҳа? بله. бинандагони гиромӣ, ин буд шириние ки мо баҳри шумо нишон додем. چی طوری که دیدید آن زیبا، بلند و فایده‌آور است. همینطور نه؟ бале, шумо низ метавонед ҳамарӯза аз қулфинай ва шоколад ки дар хонадони ҳар яки мо ҳаст истифода намуда, ана ҳамин гуна ширинии болаззатро баҳри худ ва наздиконатон омода намоед. تا دیدار نوبتی در برنامه شیرینک. خیر.